писарбача ҳамроҳи духтарча бозӣ мекарданд. писарбача дар даст чандто тӯбчаҳои зебо дошт, духтарча чандто қанду ширинӣ. писарбача ба ӯ пешниҳод дод ки биё ман ҳамаи тӯбчаҳоро ба ту медиҳам, дар баробараш ту қанду шириниҳоро ба ман диҳ. духтар розӣ шуд. писарбача ҳангоми тӯбчаҳоро додан, яке аз он тӯбчаҳои калони зеборо дар ҷайбаш пинҳон кард ва мобақиро ба ӯ дод. духтарча аз гапи худ истод, ҳамаи тӯбчаҳоро ба писарбача дод. шаб вақте ба хонаҳо баргаштанд, духтарча бо фикри ин тӯбчаҳо ором хоб рафт ва то саҳар ҳамаш хоби тӯбчаҳоро медид. писарбача бошад оромиш надошт. то субҳ ӯ дар ҳолати изтироб буд ки шояд духтарча ягон шириниро ба ӯ надода бошад. хуб дар воқеъ зиндагӣ ҳамин аст дӯстон. инсонҳои содиқ ҳамеша оромиш доранд, аммо инсонҳое ки рост нестанд ба фикри ин ки гӯё дигарон онҳоро фиреб карда бошанд, пайваста дар ҳолати изтиробу нооромӣ.